мо тоҷикем. Салом дӯстони азиз, ҳамун лайка ба инами қошиқати бизанен, савз шава, мо хеле хурсанд мешем. Чӣ хеле ки инами бародаро ба любой чиз задан мебинем. Save. Pop. Bana kadar. Салом дӯстони азиз, ҳамун лайка ба инами будирин қати бизанен, савз шава, ман хеле хурсанд мешам. نه براتان چخیلی که گفتی نبودرین یعنی سامزه کنی چخیلی نه ساس خرسان شه اگر بشوا اینا برادرو لایکش ساوس شید مرحمت ҳамун лайка ба инами будирин қати бизанен, савз шава, ман хеле хурсанд мешам. Чӣ хеле ки نه با بودرینگ نزدیم و با گیلوف زدیم. نه لایک بگی اکا لایکا براتن سر تا بخیر اینه لایک اینه با ساوزی زدیم شفا میدی اینا براتان مورم گپ در زمینه امون بیم اینا بقواجون خطی لایک زدیستیم فقط ویدیوی ناو برورد اینا اکا ما پمیدور نیافتیم قطعی تماد میمونیم لایکا ببین اکا. салом дӯстони азиз, ҳамун лайка ба инами будирин қати бизанен, савз шава, ман хеле хурсанд мешам. хайҳи немхелӣ дӯстони азиз, салом алейкум. ман чанд қашин набудам, хайна як рӯз буд набудам. хеле хай шумо зиқ шидем ки кай видеои ман мероя, интизор шидем. анан дастгирӣ кунем, лайк монем, поделиться кунем, инстаграм мада подписаться кунем, исмати ислом. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ку дар комментария видеои гузаштаи мада ку чӣ навишта бошанд мехонем, ягон савол боша я ягон чӣ боша мехонем, шумо ҳаловат барем. як аз савол додае ки шери нар ҳамун тоқита намети тӯй дору мега. аки ин мега ки шери нар ҳамун тоқита намети мега тӯй дору мега. рости гап и тоқира наметем, и тоқира аренда метему, ана 10 минута 20 минута аренда метем. 10 минуташ $100, 20 минуташ $200. агар ки ай 20 минут боло гузашт штраф дора, штраф мекунем. марҳамат, агар кадомит аренда гирифтани бошен ба инстаграм ма ҳатман подписаться кунем. исмати ислом. як аз нависта ки неки реални тенҷи баъд гап мезанӣ, ҳамнафас мои кумар. мухлисҳо дидӣ? беҳтарине, мухлисҳо хеле бисёра. як аз дигар нависта ки ака як бор дар студентои шаҳри Воронеж салом мегуфтем. ака ин мега ки ака як бор дар студентои шаҳри Воронеж салом мегуфтем мега. хай ана студентои шаҳри Воронеж салом алейкум. хушрӯ бихонен, хушрӯ нағз ака. ана гишна нашен, ташна нашен, об бихӯрен, хушрӯ эҳтиёт шавен ки беҳтарин эҳтиёт шавен. як аз дигар нависта ки ба шогирдӣ намегирӣ, баъд чандсумия шогирд шидан. аки ин мега ки ба шогирдӣ намегирӣ, ана чандсумия шогирд шидан мега. рости гап, ана мо вақте ки шогирд қабул мекунем, $1,500 меора метия, мо иҷа учёта мегирем қайда. ана баъди хай як моҳ пас бо хеле хай медавонемша. ана як моҳ пас бо $1,500 дига меора. айшоташ хеле мечарем. баъд дар шогирдӣ қабулш мекунем, агар ки вақт ёфтем. як аз нависта ки ту на самом деле ҳайталӣ будай, брат ба пеш. дидӣ? мухлисо чӣ бисёра, брат ба пеш. як аз нависта ки мухлисои ту аз Исфарай мега. як исфарагӣ ба мега салом бугу мега, дар видеоот мега ижда дорӣ мега. аки ин мега ки мухлисои ту мега аз Исфара ҳаста мега. як исфарагӣ ба мега салом бугу мега. салом алейкум ба шаҳри Исфара. як аз дигар навистае ки бародар ранги ашурӣ бовар ку зиқ будум, видеои тура дидум, ай хандара сигарети дастма гум кардум. бародар, на самом деле ту ранги қуртови ховӣ. чӣ хел мухлисо чӣ хел бисёрае. даже вақте ки тамошо мекунам,
ана вақте ки видеои маро тамошо кардам ҳушаш дар видеои ма рафта сигарет дасташа гум када ина не ки и ба фикри ман мухлис ман неста мухлисо ма ягумташ сигарет намекаша як аз дига наиста ки ака чиба ними зиёд гапот рекламай ака ин мега ки ака мега чида мега ними зиёд гапот мега рекламай хуб барои чи ки вай реклама мода пул метия барои ҳамон қадар мо реклама мекунем ки ҳамин видеои маро ҳозир шумо тамошо дорем барои ҳамон қадар пул метия як кас наиста ки мужик ганда хушрӯвӣ ҳамон қад ки вид надорӣ чӣ мехӯрӣ то иқа хушрӯ шидай ака ин мега ки ана мужик мега ганда хушрӯвӣ мега ҳамон қад ки вид надорӣ мега чӣ мехӯрӣ то иқа хушрӯ шидай мега ба фикрам ин кадоме ҳаста ки дахтара ҳеч хеле ҳозир дар ҳамон инстаграма бисёр дахтаро менависанд чӣ хеле номерошон мепартоянд ба фикри ман хеле хушрӯм чи одамо иқа менависанд хушрӯ мегӯянд чашм пашм нараса ман хушрӯм чи як аз дига нависта ки гап нест дега бигӣ аки ин мега ки гап нест мега дега бигӣ мега рости гап ман дега намегирам ман кавлез мегирам ёки қошиқ мегирам дег намегирам як аз дига нависта ки почему мухи начали окружат тебя уснул обосрался наверное аки и мега ки ана ба фикрам ки хай ҳамин короче гапои зурое да ҳамин 4 лайка значит гапои зура